бародарон, ина гибридҳои моддаҳои мо фурӯшиянд. Ҳамаш моддаи анака. Ана ҳуй мекунем шо намиҷа чаро мекунанд ҳавли инда ҳамаш чуҷапарваранд. Мебурӯянд намиҷа сабза павза мечаранд, хайбу мераванд ҷошонда медурӯянд. Гибридҳои тозаянд. Бародар мо дурунда нар дорем. Қашқати ҳама нарам бо. Ҳаме бародаро фурӯшиянд. Моддаҳои беҳтаринанд. Шикордам, барои зотгириам, гибридҳои тозаянд. Мақсад номрора мемонем бародар, ҳар як донаш охириш 350 сомон. Ҳамашам мегире, донаакӣ мегире. Барои зотгирӣ ина чуҷадуланам дорем. Қатиш чуҷадулан монаноза пеш мегирем. Ҳамида дурушай. Ина ёш тухм доранд, ама дурунда намебуроянд. Қати нарам. И чуҷадулан монанфоратон мефурӯшем. 1,5 нархи дулани порсолай. Моддаҳо дар оҷа чарока дистиянд. Хай бародаро ҳамихе номрора мемонем. Ҳавлинда мечарад мегарданд. Ҳамаш